салом алайкум тамошобинои мағозаи мусиқии дунёи гитараи S40 Yamaha ва F310 ҳам омада расиданд. ҳозир мо шумо дар пеш чашмотон рӯӣ мекунем ятша. ҳанам хали коробкода меоянд. хоб нигоҳ кунед гитаро соли бароришиш 2020 моҳи май, яъне 3 моҳ пештарак гитаро чӣ шидагиам проварда шидагиам. ҳозир ман чизакш бурорум бо шумо далша мефаҳмонам. Yamaha S40 производство Индонезия, оригинал 100% кафолатиш қатъӣ. Декай боло арча, боковой задний стенка Миранта. Материалошо дар назар дорум. Гриф красное дерево, накладкаи гриф, палисандр, бридж палисандр, мензура 650 мм. Колкиё полностью хромированный, бозам мегум оригинал тоза Индонезия. ҳамагӣ 1750 сомон. Любой ҷои Тоҷикистон дар сафка дорем. Ҳамаи маълумото дар рӯи экран. Қонуни неҷая пачка документ дорам. Подлиннист барои оригинал нестеш.